Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали AutoLife. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастем, хуб ҳастем? Умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастем, хуб ҳастем. Худатон аз нови видео фаҳмидем ки имрӯз дар бораи чӣ мо имрӯз гап мезанем. Бародаро, ман тасмим гирифтам имрӯз оиди мошини Lexus LX600 ки дар соли 2022 ба фурӯш гузошта мешавад, барои шумо як маълумоти кӯтоҳ пешкаш бигардонам. Агар маъқул шавад навод, дар навод лайка бигзорен. Агар маъқул ҳам нашавад бародаро, як фикр кунед, боз лайкора бигзорен. ба шумо тамошои хуб хоҳон ҳастам. Умедвор ҳастам ки барои шуморо ҳамин видео маъқул мешавад. агар маъқул шавад, дар комментар бинависонем, бо ман кӯшиш мекунам ки мошинои ҳамхеле нав як абзорҳои кӯтоҳ барои шумо пешкаш бигардонам. ҳама каса ба тамошои видео меравем. Lexus LX600 ва LX500 дизели бародаро 13 октябр дар Россия, дар Америка, дар Арабистон ба намоиш гузошта шуд ки бисёри одамо дар ҳайрат мондани мошинро дидан. баробар компанияи Lexus тасмим гирифт ки дигар V8-ро аз байн бибарад. аз он ҷумла дар Lexus LX600 объёми 3.5 бензин битурбо насб карда шудааст. дорои 415 қувваи асп мебошад ва V6 қати аст. V8-ро аз байн гирифтанд. ва дар Lexus LX500 дизели бошад, объёми 3.3 дизели ва дорои 299 қувваи асп мебошад бародаро. дар ҳамин Lexus LX600 як платформае ҳаст бародаро ки ҷаф, яъне ки ҳамин дар мобайни мошин насб шудагӣ аст. мошина то 200 килограмм сабук кардагӣ ҳастанд ва аз ҳамин хотир V8 аз байн бурдан, V6 насб кардан, объёми 3.5 битурбо қати ва суратбахши Lexus LX500 дизели ва LX600 яъне дар 7 сония аст. суратбахши ҳардушон як аст. ва дар қисмати салон бошад, кабина бо консолҳои аз нав таҳриршуда муҷаҳҳаз шудааст. дар он ду дисплеи сенсории бо диагонали 12.3 ва 7 дюймена ҷойгир кардагӣ аст. экрани боло барои мултимедия, навигатсия, танзимоти умумии воситаҳои нақлиёт, системаи бисёрҷонибаи монитор масъул аст. ба ронанда имкон медиҳад ки фазои зери поёнӣ ва чархҳоро назорат кунад. дар экрани поёнӣ бошад танзимоти иқлим нишон дода мешавад. ва Lexus LX600 2022 ба д комплектатсия ба фурӯш гузошта мешавад. Ultra Luxury ва F Sport. ва бинем бародаро ки дар Ultra Luxury-аш бошад 4, яъне 4 ҷои нишаст дорад. ва Lexus тасмим гирифтааст бародаро ки мукофоти Range Rover-ро пахш кунад. фарқ байни Lexus 570 ва Lexus LX600 дар он аст ки танҳо дар Lexus LX600 бамперҳои пеш ва қафо ба куллӣ фарқ мекунанд. дар Lexus 570 радиаторои пеш яъне сиёҳ нишон дода шудааст ва дар Lexus LX600 бошад радиаторои нуқрагӣ намоён аст. ва дар қисмати қафои Lexus LX600 бошад танҳо номи Lexus калон нависонда шудагӣ аст ва логотипро аз байн гирифтан, танҳо номи Lexus нависонданд. ва бинем бародаро ки чароғҳои пеши Lexus LX600 яъне чароғҳои LED насб шудагӣ ҳастанд ва якҷоя ҷамъ мешаванд. нархи Lexus LX600 бародаро ҳоло пурра муайян нестай ва айни замон ки Land Cruiser LX600 10 миллион рубл арзиш дорад, ба гуфтаи одамон Lexus LX600 метавонад 15 миллион рубл арзиш дошта бошад. хулоса ин буд бародар як абзори кӯтоҳ оиди Lexus LX600 ки дар соли 2022 ба фурӯш гузошта мешавад. ҳамин қадар маълумот тавонистем мо ҷамъ кардем ва барои шуморо пешкаш гардонидем. умедвор ҳастам ки барои шумо маъқул шуд. саломат бошен ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки ҳамин хел абзорҳои кӯтоҳ барои шуморо кам кам пешкаш бигардонем. саломат бошен бародаро, худованд нигаҳбонатон бошад.